Муҳиддин Кабирӣ сагбачаҳота ё ки ҷамъ мекунӣ, ё ки агар худат мардӣ, ина рӯзша вай ки муайян ки ма ва ту мебурем дар видео як ба як гап мезанем. Дар фейсбук, дар киҷо, дар любой ҷо фарқ надора. Ма ва ту як ба як мебурем, гап мезанем, кани мебинем дар ҳамин гапзанимон, дар ҳамин суҳбатмон ки бигем ҳамин ҷа неправ мебурояд, ки прав мебурояд. Гапзани ма ва ту фақат дар бораи справедливист мешавад. Ягон хел дашном, ҳақорат, ягон гапу чап не. Справедливисти одам ки дар ҳамин ҷа ки ҳақай, ки ноҳақ. Ман ноҳақ бошам, агар ман дар ҳамун ҷа бахшиш мепурсам, не ки ту қатъи ҳамин сагбачаҳот ноҳақ биромадӣ, ту дар байни мардум бахшиш мепурсӣ ки мо инами гурӯҳи Наҳзати Ислом мо ноҳақем. Барое ки сагбачаҳои ту медонӣ чӣ кор кардагиянд. Омадагӣ одам ташкил кардагиянд, нанимат кардагӣ, овардагӣ, мара парондагиянд, мара киштанӣ будан. Ки буд? Одамои Наҳзати Ислом ҳаматон ва бо чанд қадар постҳои дурӯғе ки карданд, ки моро тирма карданд, ихалӣ карданд. Онао сагбачае ки бигем бачаи шогирдай, бачаи амун шогирдат Сулаймон, онао мара 1 сол додан, ихалӣ додан, ягон чӣ надодан. Ду бечораро оварден, мара парондан, ҳамора тела карден, дар ҳамин раҳ суроғ гирифтан, рафтан сагчаркҳои худтона буроварден. Биё дар ҳамин мавзӯъ гап мезанем, дар ҳамин мавзӯи террористии ту ки ту чанд қадар одамӣ, ту чӣ хел одам нанимат кардӣ барои мара киштан. Ки ман як шаҳрвандам, ман як шаҳрванде ки дар бораи ободии ватан видео кардам, ту одам нанимат кардӣ барои мара киштан. Аки ту представед ки агар ватана бигирӣ ба дастат, ту як ҷумҳурӣ дар дасти ту бошад, ту чӣ кор мекунӣ? Ту як ними ҷумҳуриро террор мекунӣ, як ними ҷумҳуриро мекушӣ. Ма террорист будани тура доказат мекунам. Муҳиддин Кабирӣ, ту бибиро, қатъи ман як ба як дар видео гап зан. Паноҳи ҳамат ба Худо, мардуми тоҷик.